салом алайкум бонувони азиз апаву хоҳаракони меҳрубон, модарон, ҳамаи шуморо ман ба каналам хушомадед мегӯям. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. худованд рӯзаву намози моро ба даргоҳаш қабул фармояд. духтаро ба нами хелак ирӯз видеора сар кардем. чӣ хеле ки шумо дидестен, даиҷа ман мирғ жарид кардестам. мирға жарид мекунам, камтар помидор, камтар пиёз ҳамроҳ мекунам. инам хелак бигем ки як гӯштбирёни мирғӣ мекунам, бугӯ мешавад. инам хел хай духтаро ман урӯз гӯштбирён када будам. гӯштбирён барои саҳархӯраки бачаҳома када будам. камтаракам ки боша нишон дода будам да шумо. мисол шарт нест ки ман як дег кунам да шумо нишон тиём. ҳар он чизе ки дар ҳамин рӯзгор ман мекунам, истифода мебарам, ман ҳамун чиро мехоҳам дар шумо нишон додан. на он ки ман барои ҳамин влоги худам шида рафта харид када биёму мисол ба хидмат зарар биёрам. Не духтаро, ин чизеро ки шумо мебинед, ин бигем ки ҳамихел дар зиндагӣ ман ҳамин чизҳоро истифода мебарам. мисол ман ҳамин ранги шумо чӣ хеле ки шуморо ҳарчи ҳамин рӯзо тайёр мекунед, ҳамқаки ман хай канал дорам, мехоҳам ки дар канал гузорам. ман ягон карбонуюм бугум, ягон чӣ хел бугум, мисли шумо як зан ҳастам ки инами корои мара ҳамин рӯзо шуморам иҷро мекунед. фақат ки ман видео мекунам, дар канал мепартом. мехоҳам ки шумодаям ҳамин чӣ шавада, мотиватсия шавад, завқтон кунад. шуморам хестан ҳамихел чизҳо тайёр кунед. худам даже ҳамин мешавад ҳолатҳое ки як вақте мешавад ки даже дар фикрам намерасад ки ман ҳамин рӯз чӣ авқот бояд кунам. ҳамихел фикр дар сарам мебиёяд. барои ҳамин ягон видеоҳо ка тамошо мекунӣ, чӣ мекунӣ, баъд ёдат мерасад о ман ҳамин чизҳоро дорам, хай мехезам мекунам. фаҳмидед? барои ҳамин духтаро хато нафаҳмед. ман анамихел видео мекунам, мепартом ки ҳамин шуморам завқтон кунаву бубинед. баъд хай хулоса мебарем ки ин рӯз ман ҳамин авқота кунам хай гуфта. иҷода духтаро мебинед шумо камтарак распаковка дорем. камтарак распаковка дорем. дар иҷа хай кукуруза духтаро. иҷада намихел кукуруза барои бигем ки ина ҳоли ман ба ҷои бачаҳом духтарам бугум, кӯдакам мегӯм, дар фикри мо анамихел ҳолиам мондагия ки фарзандои мо ҳолиам хурд ҳастанд. ҳамин чизо мо дар анамихел адад шиштагӣ, на чӣ хел ки шумо мебинед йогурт, не ки фарзандои ман калон калон ҳастанд. не ки мо дар фикри мо ҳолиам во хурданд. ҳамун чӣ хеле ки кӯдакан сирок мехарӣ, кукуруза мехарӣ, йогурт мехарӣ, ҳамин чизҳои кӯдакие ки мехарӣ, то ҳозир ӯ адад дар мо шиштагиа духтаро. ҳолиам ки боша харид кунем, дар даруни ӯ хариди мо ҳамун хариди детски ҳолиам ҳастай. хай ин адад шиштагиа. лекин ҳамун кӯдакоям ина диден кӯдако ҳамин бачаҳомо духтармам ҳанамихел омӯхта шидагиан. бигем ждат мекунанд, калон калон шудиянд, не ки ждат мекунанд ки ҳамихели чизҳо миёришона. инам хеле духтаро хай камтар чизҳое ки дар кор буд харидем. чӣ хеле ки медонам шумо дар маъқулаи распаковка, хай распаковкаи зиёд нест, як камай, лекин медонем ки шумо дар ҳамин интересния. барои шумо шида ҳаминро распаковка мекунем. дар иҷа харид када овардиян, чекша нагирифтагиян ай магазин. лекин ман ҳамхелам хай барои шумо распаковка кардам духтаро. медонам ки шумо дар маъқулаи ҳамин коро. баъд дар иҷа духтаро чӣ хеле ки дидем, инҷа камтар пиёзу помидор дорам. ина гӯшт ман жарид кардестам. чӣ хеле ки шумо диден, дар алои паст жарид кардам. ову бировард, овуш қоқ шидак. ина чӣ хеле дидестен, рӯғани холи мо ин мирғо уже дуруг ба дуруг пухтагианд духтаро. намо хун мемонаву чӣ мекунам, ман дар маъқул нестам намхели. баъд бӯи чӣ мекунам, бӯи саги тар мекунам, чӣ хеле мегӯян кунам, тарӣ мекунам агар хун дошта боша. барои ҳамин ман бе чӣ мекунам, алои паста мепазам ки ҳамхели нашавад. дар иҷа ман рӯғанша гирифтам, камакак дар тагиш рӯған монд. дига ҳамаи рӯғаношро гирифтам духтаро.
дар инҷа боша инами помидору пиёза калон калон реза кардагиро меандозам. Агар инҷа болгарскиам қатиши андозӣ хеле бамаза мешавад. аз сабабе ки ман ами вақте хӯроккунӣ я вақт дидам болгарским тамом шуда худам бехабар мондам. лекин тагирам бачаҳоя роя накардам ки биёрен, чунки ман хостам ки ҳам чизе ки дар ҳамун холодильник ҳастед ба ҳамун чизо тайёр кунам. именно барои мисол видеом шуда ман ягон чи харид кунам не духтаро, ҳамун ҳар он чизе ки тайёр мекунем аз сабабе ки ман мисол 4 фарзанд дорам, шавҳарам, худам бигем ки як оилаи калон ҳастем, ҳамин чизоро ҳамин рӯза ман тайёр мекунам. чӣ хеле ки гуфта гузашта ман ҳамин хеле видео мекунам, дар канал мемонам духтаро. дар инҷа боша иқа помидор, пиёз, бодринг, укроп дорам ва ин салат тайёр мекунам духтаро. қати хӯрок хӯрданда инҷа чӣ хеле ки мебинед иқа пиёзу помидор истода гардам, баъд якҷояшон мекунам, ё бигем ки уже қариб ки обро вардестиям. ҳам хеле сочнӣ хушрӯ мешавад духтаро. тайёр кунем, пушаймон намешавем. хеле бамаза шудагӣ буд. чӣ хеле ки дидеста шумо об мебуроранд. ҳозир якам тараки дига беста и помидору пиёз обш мебурояд, беҳад сочнӣ хушрӯ мешавад. инам хеле духтаро ҳамаи шумо ман зиёд миннатдорам барои дастгириҳо, барои комментариҳо, барои подписатсия, барои ҳамаш ман шумо зиёд миннатдорам. ва духтаро аёдтон мебурояд чи комментария навистан, лайк мондан аёди шумо мебурояд, як хел вақт кам мешавад, як хел вақт ҳам комментарияи шумо ба ман зиқ мешавам, мегӯм ки беҳамсала шуден, шумо ман барои шумо меҳнат мекунам, не ки вақти зиёди шуморо ҳамун лайку комментария намегирад. ҳамун лайку комментарияи худтона дариғ надошта духтаро, ядамак видеоро пауза мекунен, медурен подписатсия накардагиҳо подписатсия мекунен, лайк комментария мекунен, бо давоми видеоро тамошо кардан мегирен духтаро. шумо да уқақин нестай, лекин ҳамун чиз мода дар корай. инам хеле духтаро хай хӯроки морам чӣ хеле ки диден нам хеле хушрӯвак тайёр шудак. бигем ки об дора ки сочнӣ хушрӯвак. мо ида хӯрок монда об тамоман наандохтем, и оби пиёзу помидорае ки дидестен буромадагиай. инам хеле хай хӯроки хушрӯвак ки мо тайёр шудак. чӣ хеле ки нами видеода дидестен хушрӯ пухтагиай, ягон проблема надорад. шуморо ман совет метавам ки ай ҳамин тайёр кунен, пушаймон намешен. инам хеле салатак монам тайёр шудак, хӯрок монам тайёр шуд. ба ҳамин духтаро видеоро ба охир мерасонам. хайр духтаро, дар паноҳи Аллоҳ бошен. шуморо ба худованд месупорам то видеоҳои оянда.